тамоми шӯъбаҳои беморхонаи клиникавии вилояти Суғд фасли зимистонро тариқи таҷҳизоти гармидиҳандаи барқӣ ва ҳам кондитсионер мегузаронанд. Ин таҷҳизоти гармидиҳанда ягона роҳи мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати дохили ҳуҷраҳо мебошад, ки фаъолияти он тариқи қувваи барқ ба роҳ монда мешавад. Масалан, шӯъбаи наҷот ва матҳушкунии ин беморхонаи вилоятӣ ба ҷуз аз кондитсионер инчунин 12 печҳои гармидиҳанда дорад, ки барои гарм нигоҳ доштани ҳуҷраҳо истифода карда мешавад. дар шӯъбаи мо ҳамагӣ 4 ҳуҷра барои хизматрасони беморон пешбинӣ шудааст. дар ҳар ҳуҷраҳо мо кондитсионерҳо мавҷуд аст, ки гармӣ кунии ҳуҷраҳо бо кондитсионер бароварда мешавад. Инчунин иловатан гармидиҳандаҳои равғанӣ дар ҳар иловагӣ гирифта шудааст. онҳоро низ мо истифода мебарем. ба ғайр аз ин дар вақти набудани қувваи барқ электрогенераторҳои иловагӣ мавҷуд аст ва бо вай кардани онҳо истифода мебарем. пеш аз оғози фасли сармо мутахассисони ин беморхона тамоми таҷҳизоти гармидиҳандаи барқиро аз муоинаи техникӣ мегузаронанд, то ҳангоми истифода ба ҳолатҳои нохуш оварда нарасонад. зеро нодуруст истифода кардани таҷҳизоти гармидиҳандаи барқӣ ва риоя накардани ҳолати техникии он ба сӯхтор ва таркишҳои ногаҳонӣ оварда мерасонад. бо мақсади пешгирии он муоинаи техникӣ аз ҷониби мутахассисон анҷом дода мешавад. ин кор дар шӯъбаи ҷарроҳии ҷоғу рӯй ва пластикии реконструктивӣ низ амалӣ карда мешавад. мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати ҳуҷраҳои ин шӯъба дар фасли сармо низ тариқи таҷҳизотҳои гармидиҳанда амалӣ хоҳад шуд. дар фасли зимистон мо бо радиатори равғанӣ ҳама ҳуҷраҳо моё гарм мекунем. ҳарорати ҳуҷраҳо 20 градус боло шуданаш дар кор. дар 6 ҳуҷраҳо мо кондитсионерҳо ҳай. дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд, ки наздик 40 шӯъба амал мекунад, 2 генератор мавҷуд мебошад. генераторҳои мазкур 41 ва 21 амперавольтро ташкил медиҳад. онро ҳангоми ногаҳон хомӯш гардидани қувваи барқ истифода мекунанд, яъне вазифаи он фавран таъмин намудани беморхона бо нерӯи барқ аст. зеро ҳарорати ҳуҷраҳои беморхонаро дар фасли зимистон тариқи таҷҳизоти гармидиҳанда, ки манбаи он қувваи барқ аст, мӯътадил нигоҳ медоранд. ба ҷуз ин дар беморхонаи мазкур баъди аз карантин озод гардида ба фаъолияти муқаррари гузаштани блокҳо корҳои таъмирию тармимӣ ҷараён дорад, ки онро низ ба омодагӣ ба фасли зимистон рабт медиҳанд. таъмири ҷорӣ ба охир мерасад. гармидиҳӣ ки ҳозир дар ҳуҷраҳо дар палатаҳо ҷорӣ дорад, гармидиҳои маслини мегӯяд намакади таҷҳизот донанда шудаги ҳар як палатаҳо ишқилиб дар ҳамин соли зимистон гузарони мо тайёриямон аст, камбудӣ нест. ҳама палатаҳо ҳама шӯъбаҳое ки дар маҷлиси ҳудуд вуҷуд дорад, дар айни ҳол мо ба зимистон гузарони тайёриямон нақс. вазъ дар беморхонаи шаҳри бӯстон нисбатан дигаргун аст, зеро гарм нигоҳ доштани ҳуҷраҳо дар 4 шӯъбаи ин беморхона тариқи системаи марказоиндашуда ба роҳ монда шудааст. мутахассисон мегӯянд, ки барои мӯътадил нигоҳ доштани ҳар ҳуҷра, ки дар он беморон табобат мегиранд, ангист ва ҳезум ба таври бояду шояд захира карда шудааст, ки миқдори он беш аз 75 тонна ангишт ва 4 куби ҳезумро ташкил медиҳад, ки ин андоза маҳсулот барои гарм нигоҳ доштани ҳуҷраҳо басандагӣ мекунад. омода боши дар беморхона дар сатҳи аввал меистад таҳти супоришҳои ҳам вазори тандурустӣ, ҳам раиси тандурустӣ ва ҳам ҳокимияти маҳаллӣ. мо пурра беморхона барои ба зимистони омодаи содаи соли 2021-22 омода мебошад. аз ҷумла захираи ангишт, захираи маводҳои сӯхтӣ, захираи сезишвориҳо ҳамаш дар аз рӯи нақша иҷро карда шудааст ва ҳамаи биноҳо, тирезаҳо бо дуқабата ойнапӯш карда шудааст, бомҳо аз тафтиш бурда шудааст. тамоми структураи беморхона барои гузарондани зимистон тайёр дорад ва 100% иҷроиш аз рӯи нақша шуда истодааст.
дар беморхонаи шаҳри Бӯстон 2 нуқтаи махсуси оштон мавҷуд мебошад ки маҳз аз ҳамин ҷо барои гарм нигоҳ доштани ҳуҷраҳо оташ гирон карда мешавад. Барои амалӣ намудани ин кор бошад мутахассисони махсус ҷалб шуданд то фаъолият бе мушкилӣ ва талаботҳои бехатарӣ аз сӯхтор анҷом дода шавад. мақсади асосӣ ин риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ва ҳодисаҳои нохушро пешгирӣ кардан аст. акун 4 шӯъбаи мо бо нуқтаи гармидии алтернативии ҳамин ва печои бухор ва таъмин карда шудааст дар ҳолати корӣ мебошад. мо ҳамаша аз санҷиш гузарон тайёр карда мондагӣ ба фасли тирамоҳу зимистон. як шӯъбае ки шӯъбаи таваллуд ва бачагона мебошад ва бухонаи алоҳида дорад ва ҳамеша таъмиршуда буд аз таъмири ҷорӣ бароварда ҳамаша тайёр карда мондагӣ. гузориши шӯъбаи иттилоотӣ танҳо аз рафти омодагӣ ба зимистон гузаронии 2 беморхонаи ҳудуди вилоят омода шуд. сатҳи омодабошии дигар беморхонаҳои вилоят чӣ гуна аст, маълумоти дақиқ аз ҷониби раёсати тандурустӣ пешниҳод нагардид. ин мавзӯъ таҳлили пурраро талаб мекунад ва онро дар нашрҳои минбаъда мавриди баррасӣ қарор хоҳем дод. гузориши Мафтуна Шукурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.